Ассалому алейкум дӯстони азиз, шумо қарор доред дар канали Душанбе. Хоб дӯстон, нафароне ки бори аввалан дар канали мо ҳатман обуна шавен. Ҳафтаҳои оянда мужд рӯзҳои наздик дӯстон дар канал 100 000 нафар мешавен. Дӯстон, ҳатман хоҳиш менамоем ки дар канали мо обуна шавен, лайк монен, зангулачаро пахш кунед то ин ки навораҳои хонаҳои фурӯшии навбатии моро бубинед дӯстон. Хоб дӯстон, айни ҳол мо қарор дорем дар ноҳияи Фирдавсии поёни Корвон, сентри Гулбута. Ин тараф тарафи роҳи мактаби 124, ин тараф дӯстон хонаи фурӯшӣ дар ана ҳамин тараф аст дӯстон. 2.5 сотик замин, обши 5 дар хона, 150 квадрат. Рафта аз пеш ба навор мегирем. Дар номерҳои мо нашуд реклама муроҷиат кунед, ҳатман кӯмак мерасонем дӯстон. Хоб, меравем ба тарафи хона. Хоб дӯстон, ана хонаи фурӯшӣ аз роҳе ки омадем, чорум хона мешавад. Ростаки ана ҳамин дарвоза 2.5 сотиқ, 5 дар хона, 150 квадрат. Аввалан дӯстон аз об сар мекунем. Се линия об дорад, оби шаҳриву оби качалка. Ана обаш об ҳаст, канализатсия дорад дӯстон. Хонаҳо ба кирпичи сурх бардошта шудааст. Ду ошёна аст, поён соклини подвал аст дӯстон, полни таи ана ҳамин бино подвал аст. Дар ин ростаки як меҳмонхона, инҷо як роҳ барои гараҷ бурӣ кардагиам, болоаш хона аст дӯстон. Дар инҷо як ҳоҷатхона ва санузел мекунам дӯстон. Хоно айни ҳол дӯстон ремонташ рафта истодааст. Падключ мақсад дар ин нархи ки мегем падключ карда медиҳанд ремонташро. На гир ба гир подвал аст. Баланди подвал 2 метру 30 сантиметр аст дӯстон. Хоб, мебароем дуюм ошёна ремонташ уже қариб аст дӯстон. Якум ошёна айни ҳол ремонт рафта истодааст. Ростаки дӯстон як ҷои санузел мешавад. Шикатур кардагиан, ремонт карда истодаанд. Дар ин ҷо бошад як ҷои кухни. Ва даре ки дидем гуфтем меҳмонхона, аз тарафи кухниам роҳ аст дӯстон. Ана ҳамун дар як зал. Аз тарафи кухниам роҳ кардагианд. хоб, инҷо полни ламинат мешавад дӯстон. Термикс, кафел, полни унитаз, унивали, ҳама чизояшонро мечаспонанд. Мебароем ба дуюм ошона. Дар якум ошона як зали калон аст ва як кухнию санузел. Дуюм ошона дӯстон, 4 дар хона. Аз тарафи дасти рост як подвал, як хона, 2 хона, 3 хона, 4 хона. Полҳояш ламинат. Якум хона. Даврҳои дар ҳаст. Дуюм хона. Сеюм хона. чорум хона. Зали поён буда хати 5 дар хона мешавад дӯстон. инҷо ҷои балкон. اینجا پل لسینسا دوستان کافل می شود.
поли ламинат ҳамаи чизҳои мондагиша дар пар ҳамаша карда медиҳанд под ключ. хоб дӯстони азиз, як бор дигар такрор мекунем. хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар ноҳияи Фирдавсӣ, поёни Корвон, сентри Гулбута, назди мактаби 124, 2.5 сотиқ замин, обши 5 дар хона, 150 квадрат, таи якум ошона дӯстон, падвали калон, баландияш 2.30. канализатсия дорад дӯстон, ҷои колодес, 3 линия об аст, об, свет шаҳрӣ доимӣ. Документҳои хона 100% аст дӯстон. хона ба кирпичи сурх бардошта шудааст. нархи хона $68,000 амрикоӣ. хариду фурӯш ба асъори миллӣ ба роҳ монда мешавад. вариантҳои алиш мошин предлагат кунед дӯстон. ҳатман соҳибмулк хати номерошона мемонем, занг мезанен, муомила мекунед дӯстон. номерҳо барои тамос 11 30 29 94. дар номерҳо занг занед дӯстон. номерҳои соҳибмулк. чизе ки нафаҳмидед, маълумоти пурраро соҳибмулк медиҳад. хоб, раҳмати калон барои диққат. дар канал обуна мешавем, лайк мемонем дӯстон. нашуд хонаи фурӯшӣ дар номерҳои поён буда муроҷиат кунед, ҳатман кӯмак мерасонем. худо нигаҳбонатон дӯстон.